با همه سلام. канали футбародарон боз дар алоқа. дар ин вақт ки футболи даставӣ дар истироҳат аст, вале ӯ шӯёди мухлисони Барса ва дастаи дӯстдоштаи худ мебошад. дар дастаи каталонӣ тағйиротҳое рух доданд ки шояд оғози давраи нави даста гарданд. Хави баргашт, Дани Алвес баргашт, ба наздикӣ шояд Пуёл ҳам баргашта дар вазифаи директори техникӣ фаъолият кунад. вале аз ҳама муҳим, ба даста қоидаҳо ва тартибу низом баргаштанд. аз ин пас на танҳо маҳорати футболбозон, ҳамчунин риоя кардани қоидаву қонунҳои даста низ ба назар гирифта мешаванд. дар барномаи имрӯза мо маҳз оиди онҳо гап мезанем. дӯстон, мо ба шумо маълумотҳои ҷолибро ҷамъоварӣ кардаем ва видеои шавқовар омода намудем. бинобар ин дастгирии худро фаромӯш накунед. барои лайк мондан ва обуна шудан дар канал аз шумо ҳеҷ чиз намеравад, вале барои мо пешравии кор хоҳад буд. кӯшиш мекунем ба дастгирии шумо сазовор бошем. ташаккур. акнун позаи онбошро гиред ва ё дар ягон ҷо ба азур шинед. мо бошем, оғоз мекунем. футболи даставӣ ҷои худро муваққатан ба рақобатҳои мунтахабҳо додааст ва дар ин шабу рӯз дар хиттаҳои гуногуни олам бозиҳои интихобии ҷоми ҷаҳон 2022 ҷараён доранд. бо як икс метавонед тамошои ин рақобатҳоро боз ҳам ҷолибтар кунед. регистратсия осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё ва коэффициентҳои баланд. вале аз ҳама муҳим, бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди ташфут. ҳама маълумотҳо дар комментария. ба ҳама муваффақият. аллакай дар якум интервюи худ баъди бозгашт ба Барса Хави ишора ба он кард ки аз ин пас кори футболбозони даста мушкил хоҳад шуд. дар аввал ба мо қоидаҳои нав зарур ҳастанд, онҳо хело ҷиддӣ хоҳанд буд. не, мақсад аз ин кор азоб додани футболбозон нест, балки ба тартиб даровардани онҳо мебошад. вақте дар дастаи мо қоидаҳо амал мекарданд, ҳамааш хуб буд. вақте тренерон ба футболбозон озодӣ медоданд, мушкилиҳо оғоз мегардиданд. бинобар ин тартибу низом ҳатмӣ мебошанд, гуфт Хави. акнун биёед оиди ин қоидаҳо гап занем. Хави чӣ гуна мехоҳад футболбозонро ба чаҳорчӯбаи муайян ворид кунад? қоидаи якум: футболбозон бояд 1.5 соат пеш аз оғози тамрин ба қароргоҳи даста оянд. тамринҳои дастаи каталонӣ соати 10 оғоз мегарданд. бинобар ин аллакай соати 8:30 дақиқа ҳама бояд дар раздевалка қарор дошта бошанд. аллакай дар якум тамрини Хави футболбозон ин қоидаро иҷро карданд ва аз ин бармеояд ки онҳо дар ҳақиқат барои беҳтар шудан омода ҳастанд. қоидаи дуюм: ҳамаи бозингарон бояд дар ошхонаи даста хӯрок хӯранд ва диетаи варзиширо риоя кунанд. иш-тавре ки мо медонем, аз тарзи хӯрдани дуруст ҳолати варзишӣ аҳамияти калон дорад. аз ин пас хӯрдани фастфуд қатъиян манъ аст. қоидаи сеюм: футболбозон 2 рӯз пеш аз бозӣ набояд то нисфи шаб дар кӯча бошанд ва бояд аз рӯи реҷаи махсус хоб кунанд то истироҳати хубе дошта бошанд. дар даста якчанд нафароне ҳастанд ки ба футболбозон занг зада боварӣ ҳосил мекунанд ки ин қоида иҷро гардида истодааст ё не. қоидаи чорум: адолат дар интихоби ҳайат. нафароне ки бисёр меҳнат мекунанд ва дар тамринро худро хуб нишон медиҳанд, ба майдон мебароянд. яъне ҳар бозӣ ҳайати асосии даста вобаста аз меҳнати футболбозон ва кӯшишу ғайрати онҳо метавонад тағйир ёбад. қоидаи панҷум: дар хона дар танҳои машқҳои вазнин иҷро кардани футболбозон қатъиян манъ аст. ҳамаи машқу тамрин дар қароргоҳи даста зери назорати тренерҳои гуногун гузаронида мешаванд. машқҳои инфиродӣ дар хона метавонанд футболбозонро ба ҷароҳатҳо дучор созанд. қоидаи шашум: ба намудҳои хатарноки варзиш машғул шудани футболбозон манъ аст. ин қоида барои он аст ки футболбозон ба ҳолатҳои нохуш дучор нагарданд. мисол лижаронӣ, алпинизм, яъне рондани велосипед ва ягон чизи дигар дар кӯҳҳо, паридан аз парашют ва ғайра дилхушҳои дигар ки метавонанд оқибати хатарнок дошта бошанд. қоидаи ҳафтум: иштирок дар ҳама намуд шоу ва реалити шоу дар телевизион ки ба футболбозон намезебад ва ба статуси дастаи онҳо таъсир мерасонад, қатъиян манъ аст. ҳамчунин дар шабакаҳои иҷтимоӣ навиштани ҳар гуна суханҳо нисбати даста ва ё мухлисон манъ карда шудааст. қоидаи ҳаштум: ҷарима барои иҷро накардани қоидаҳои дар боло зикр гардида. ҳар нафаре ки қоидаҳоро вайрон мекунад, ҷарима месупорад. агар ягон қоидаро дуюмбора вайрон кунад, пас ҷарима 2 баробар мегардад. ҳамин тавр барои такроран вайрон кардани қоидаҳо андози ҷарима аз рӯи тартиби математикӣ калон шудан мегирад. мутаассифона аллакай нафаре аст ки қоидаро вайрон карду ҷарима супорид. ин нафар Усман Дембеле мебошад. ӯ аз вақти таъин гардида 3 дақиқа дер ба қароргоҳи даста омад ва барои ин ҷарима карда шуд. ана ҳамин гуна тартиби низом аз ин пас дар дастаи каталонӣ амал мекунанд. футболбозон онро қабул карданд ва омодаанд ки ҳамроҳ бо Хави худ ва дастаро беҳтар кунанд. умед мебандем ки аз ин пас ҳамааш хуб мешавад. мухлисони Барса, ба шумо ин қоидаҳо маъқуланд ё не? лайк монед агар беҳтар шудани дастаи худро хоҳед. бо ҳамин барнома имрӯза ба анҷом мерасад. бо шумо буд канали футбародарон ва ровии барномаҳо Берӯз Артиков. хайр то барномаҳои дигар.